Салом алейкум акоима ва апоима ина марҳамат кине 30 сомон попши ягон ҷо дагин 30 сомона бо ма метонум ки агар ки айда таболо бигирен ма метонум ки бо ятай то 10 каса ма метонум ки нан ёкин даш пули пашм дора 10 каста агар айда таболо бигирам ма метонум ятайша бо падарка кинам ҳам и хеле зимни вариант ҳастай бо хеле тобистона чешки човори чешке ки тичам хе карочи 30 сомон ина марҳамат кинен ёш боша фақат размерои 35-36 мондагиай нигоҳ чехшуваке хеле ягон манеда безеб нестай илтимос лайка қати подписаться фаромӯш накунед ки хеле аксияи грандиози бо ай пешай мо на ютуб канал шодагем ай сипас фақат аксияи грандиози мепартем хулоса гап бисёр намекунам фақат размерои 35-36 мондагиай ай гайнё чехе фасонаке мумкин дар камера хазам чизи чи бо маълум боша 30 сом бо 10 каста бо метонум ки ятайша падарка кинам агар айда таболо бихаран на марҳамат кин успет кинен ё фақат 35-36 мондагиай ё то 40 размер дорум то 40 размер ҳасте то 40 на марҳамат кине бародари ма ва апои ма успет кинен хеле аксиё дига набоша хулоса бисёр ай ҳастай доставка дохили душанбе не ки надорем мен адрес мегем хитомиян мегирен ва агар ки ноҳияҳо да боша ноҳияҳо доставка дорем апои ма ва акои ма ина марҳамат кинен 30 сомон ҳатман подписаться ва лайка фаромӯш накунед бо будуни сайтмона хабар гиред аксияҳои беҳтарин дар сайтмон ҳастай хулоса подписаться кунед лайка монен бо хеле аксияи грандиози бо мепартоем саломат бошед.